вайрон кардани хатти марз ба қишлоқҳои назди сарҳадӣ ҳоло ҳам идома дорад. чуноне ки ҳама мефаҳманд 144 километр 500 метре ки хатти сарҳади мо астад аз тариқи воситаҳои инженерӣ таҷҳизонида нашидааст. доманакӯҳаи минтақаи сарҳадӣ барои ҳамоқа барои сарҳадшиканон мавзеъҳои барои сарҳадшикании осону пайраҳаҳои кӯҳӣ бисёранд. барои ҳамоқа идома дорад, не ки тӯли солҳои ахир ин кам шидааст. ва сарҳадшиканон асосан барои ҷамъоварии қарзҳои пешина меоянд ба қишлоқҳои назди сарҳадӣ. мувофиқи маълумотҳои мо ҳастад ки шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон аз солҳои 90 сар карда ҳоло ҳам аз ҳамон маводҳои мухаддире ки пешта гирифтанд қарз доранд. дар соли 2012 масалан мо 40 ҳодисаи вайронкунии хатти марз ба қайд гирифта бошем. дар соли 2013 20 ҳодиса ба қайд гирифтааст. 21 ҳодиса. 8 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон ҷинояти оғоз шудага аксариятш баррасӣ шудаган. ҳамаш ҳабс гирифтаган.